Чӣ? Ҳомиладор? Вақте ки модарат зинда буд мешуд, лекин ҳозир ки модарат нест, бемодар ту дар ин хона зиндагӣ карда наметавонӣ. Эй занак, омадӣ бо? Ана мардак. Раҳим Продакшн. Худо ҳамаи очаҷононам хеле меҳрабон бошанд, сахӣ бошанд. Оқибати зиндагии худатро фикр кун. Оқибати зиндагии худат бо ҳамроҳи шавҳарат мебуд. Ту фикр мекунӣ, ки ман ба хонаи падарам оям, дар хонаи падарам зиндагӣ хуб мешавад? На, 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 духтарҷон. Вақте ки модарат зинда буд мешуд, лекин ҳозир ки модарат нест, бемодар ту дар ин хона зиндагӣ карда наметавонӣ. Ту хаёл мекунӣ, ки дар ин хона ин келинҳо туро рӯз медиҳанд? Ҳеҷ вақт. Зиндагият боз якбора бад шуда рафтан мегирад. Ина апай Марҷон, чӣ хелай каб? Ектам ина кусамайлот. Панод ба худо. Меган сари зилфи ту нашид, сари зилфи дигаре. Эй занак, омадӣ бо? Ана мардак. Ҳа, оли бес ки ови чашмаро бреза. Шеф чӣ гуфтанӣ? Ина нигоҳ кунед. Монтаже ки мекунӣ, якм мара бар лабои каса хонаша клет мекунам. Ҳамроҳи модар тӯҳфа. Заҳраш метам, одамаш мекунам, бо гиря мекунам. Очаҷон, бояд ҳеҷ каси кора накунад. Ҳа? Ина. Ҷавонои ҳозира бояд аз мо ибрат бигиранд, ки калонтароро аз худшон чӣ хел ҳурмат кунанд, чӣ хел иззат кунанд. Мо барои ҳамин ҷавонои ҳозира мекунем, ки мақсад мисолшон ҳоли ба боя расидагӣ нестанд, шавҳар даметиҳандшон, фагада хонаклет мешаванд. Барои ҳамин тамошо кунанд, як чи ду чиза аз мо биомӯзанд, падар модари худшон чӣ хел ки ҳурмат иззат мекунанд, хусурхушомандро ҳамин хел ҳурмат иззат кунанд. Ҳазор раҳмат. Ҳамин кори мо ҳамин хоб. Мере? Ёфта намешавад. Як ҳисоб бигзоред. Ёфта намешавад. Як, ду, се. Дар куҷо бошад, намедонам. То тақ-тақ мекунад, то намекунад. Биё, биё, духтарҷон. Чӣ шуд? Чаро гиря мекунӣ? Ҳа? Шуд, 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 шуд. Ҳамаш шуд, духтарҷон. Шуд, шуд, биё, биё, биё. Шуд, шуд. Ҳамаш хуб мешавад. Рафтем, о. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони доимии сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ба ҳар як шумо ваъда додем, ина филми шикасти зиндагӣ қисми дуюмша ҳамроҳи апай Марҷонабоно, модари азиз, съёмка кардем. Иншаалло рӯзҳои наздик пешкаши ҳар яки шумо мегардад. Боварӣ комил дорам ки ай зиндагӣ бисёри шумо вақто як чизи хубша мегиранд, чизи бадша дур мепартоянд ки баъдаш барои мо дар кор нест. Ай ҳамин тамоми кори мо хубиша бигиранд, бадиш бигзор дар ҳамон бадӣ мона. Ҳеҷ гоҳ бадиро дар хито нагирем. Ва очаҷони азиз, ма ягон чи гуфтане ки бисмиллоҳи раҳмони раҳим дуо ай шумо сар шавад. Бале, мухлисои азиз, мо бо шумоем, умедворем ки шумо ҳам бо мо ҳастед. Саломат бошед. Хонуми қашанг ишқем бо пеш модаре омаде сухане. О гап ҳе. А и хап ҳе. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошед, шӯхӣ мекунем. Ҳамаи чиро мехоҳем ки дар филм шумо бинед, ягон лаҳза ягон лаҳзаша ҳамроҳи шумо пешкаш мекунем. Ина туфли асри 21. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, кабгои мара съёмка кун. Ба номи Худо, мо қатъи ганда хотираҳои зур дорем. Чақчақҳои мо, дӯстии мо. Ина Худо ҳар як аз занамтари зани ба имон тавфиқ насиб кунад. Ҳам оча? Чӣ гуфтан ҳамин ғарибода насиб кунам тариам ба имону? Не ки ҳоло шу намекунад, ҳоло кори давлатӣ киса. Аввалин мо чашморо сарх кун. Хеле мешавад, ма фақат просто краска бисёр кардагием. Зурай, амош хубай, рафтем. Се, рафтем. Охир гуфтам ҳамаш нақ шуд, ҳамаш соз шуд. Ту боз ҳамин хел кардӣ, боз. Наметавонам, не, дигар наметавонам. Молодцы. Ина дӯстони азиз, филми шикасти зиндагӣ дар қисми дуюмша ба навор гирифтаистем ҳамроҳи устоди азиз. Рӯзҳои наздик бо пешкаши ҳар яки шумо мегардад, тамошо кунед. Чӣ гуфтани устодҷон? Аввал салому дуруди худро ба тамоми мардуми ғариб, ба тамоми мардуми Тоҷикистон мерасонам, хоҳарон, падарон, модарон. Ва инак ин филме ки филми тарбиявие ки барои зиндагӣ аст, барои тарбияи одамое ки ҳозир ҳастанду тез ҷудо мешаванд, барои ҳамино аст. Хоҳиш мекунам ки филмро тамошо кунед. Ман боварӣ дорам ки шахсҳое ҳастанд бо ҳамин роҳҳо гирифтор ҳастанд ва иншоалло насиб оянда мебинам филмро, мумкин зиндагии онҳо хуб шавад. Ба ҳамаи шумо Худованд хушиҳои зиндагиро орзу мекунам, бурдбориҳои зиндагиро. Ва инак бо канали Раҳим Продакшену Ҷурахони Шакархан бошед, тамошо кунед саҳнаҳоро, саҳнаҳои хубро ва инак филмҳои тарбиявиро. Худованд нигаҳбон. Бале дӯстон азиз, бо рӯзҳои наздик ҳамроҳи устоди азиз дар канал эфир мешавад суҳбати озод чақчақ. Канали Акрам дастгирӣ мекунем ки беҳтарин чизҳои хуба партофташа бо саҳначаҳои ҳаҷвӣ солинавӣ дар пеш ҳамин хел аст. Пеш аст иншоалло насиб як 10-15 саҳнаи ҳаҷвӣ дар пеш аст солинавӣ барои шумо мекунем, барои хурсандии шумо, як лаҳза ки ҳамин чеҳраи шумо хушбахт бошад. Ҳамон вақт вақте ки ман шуморо мебинам, ки моро мебинед, механдед, ман боварӣ дорам ки як зал дар ҳамин мо чизе шумо мебинед ки механдед. Саломат бошед. Хуб дӯстони азиз.